ашки чашми марам нарез асид рӯзи ҷудоӣ аяқибам наёнахез хела фикр кардам ма ва ту нестем зебанда макам бағал наметонам да лаво дода ханда қатима орзу накун хонаи ободу фарзанда бира дига корам наги биё ба худ дарзанда ма тура хушбахт када наметонам басум намехом мисли паранда маҳкам боши дар қафасам медонам дӯст медорӣ намехом кунум хорадай ҳичи кам нести ҷонам пурай тура талабгорат ёри нав биё ба худ чизе ки хоҳӣ умета як ошиқи камбағалам ай ма бикан умета да ҳама номардам бугу хазонкам орзуҳота фикри мара наку дига нагардон хостгорота марам намехом ҷудошам намиёбам ранги ту лекин ман хушбахтима мебинам дар хушбахтии ту як умр дуо мекунам дар лавот боша ханда дар дасти касе бизани ранги ман набоша ганда болои даст кунад тура ранги ман номард набоша сад номардам боша мегӯи ҳеч ка намегирад ҷоша надорум қувватера ки тура харидоршам илтимос дуом накунӣ ба балое гирифторшам хафа наша аёчат ки мара гуфт дурадафша у модарай мехоҳа хушбахтии духтарша дишавёд кадом хандата нигоҳ динум порай дар шаҳри ғам дар нимишаб ду ошиқ овораай сабаб камбағалимай ки ай бари ту макандум мефорам занг занум бугум ҳало ма ёдат кардам ҷудошам гуфтум ояндаша накардам андеша биё оштӣ кунем ки як минут бе ту намеша не ки бо худ мақапидум шояд ҳами уда хубай не ки баъди ҷудоӣ урам хуни дилша хурдай чидаи ҳаёт бераҳмай нисбати ман ва ту чӣ мешава ҳама розӣ боша ай ма шави ту ба гирья саҳар нашава шави ма ва шави ту болои тахта рӯси ма шави ма шаҳи ту элайлии гумшида ма маҷнуни дарбадару меширини қалби ма ма фарҳоди бехабарам ки ҳаёт қатӣ ширинай ман ношукрӣ кардам ту гуфтӣ дӯстат медорам нигоҳ накардам кандам